Дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон ҳаматон хоҳиш мекунам, ки мара кӯмак кунед ба хотири Худо. Шояд ҳамун 1 сомони шумо ё 10 сомони шумо сабаб мешавад, ки ман дар болои сари фарзанд биёям. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Дӯстони азиз, Худованд нигаҳбони ҳар як кадми шумо боша. Дӯстони азиз, бисёр бародару хоҳарое, ки мақсад дар комментариё ки занг зада пурсиданд, ки мақсад чӣ қадар сум ҷамъ шид барои хоҳар Мушоҳсанам, чӣ шид. Алҳамдулилло, ки бо бародару хоҳарое буромаданд, ки мақсад тайёранд, ки як гирдашона ба ҳамин хоҳарчара тӯҳфа кунанд. Алҳамдулилло, ки ин хеле шермандо, яъне гуфтам, ки хоҳарое ҳастанд, ки иншоалло мисли шеранд. Аммо мутаассифона як хоҳарак амо анализи чӣ набуромад, яъне хунуш мувофиқ набуромадан. Аи хоҳарча дуюм группа гуфт, сеюм группаи отрицательный ам хелиай. Хулоса, мувофиқ набуд. Як бачаак дига буромада, иншаалло пага ё пага дига анализоша меспора, мебина, ки агар хунаш ба хуни амо хоҳар мувофиқ меояд, иншаалло файродиш мекунем, Москва меояд, иншаалло гурдаи бародара мегирем, дар ҳамин хоҳарча мечаспонем ва гурдаи писидагиша иншаалло мепартоем. Ба ҳамон хотир хоҳиш мекунам, ки ҳозир ҳаштоду чанд ҳазор, 84 672 рубл, ҳозир камера ақиб гардонам, ҷамъ шуда. Раҳмат кунам падару модари ҳамата. Метавонед бо ҳам видеоро тақсим кунед, ки масалан агар камакак шароитам бошад, каме дига монда, иншаалло, ки ҳами хоҳара хатияби раҳпулӣ шава, ба иҷара бия. Бо иншаалло шервандое ҳастанд дар ҳамин бозори Лублинову Садоводи хай ҳастанд бародаро, иншаалло бо дастгириш мекунанд. Ҳозир ман нишон метим. Мақсад, дӯстони азиз, соат ина 23:05, рӯзи 27-уми числай. Ина, алҳамдулиллоҳ, нигоҳ кунед, чӣ хел хайр кардаистен. Алҳамдулиллоҳ, ҳар як кадомиш омада истодаи. Мо сумои ягон каса нагирифтем и гирифтаниам нестам. Ина пеши ҳамин хоҳарчамон омадам. Ба хотири чӣ? Ба хотири ҳамо маслиҳат занг задем барои ҳамо гирда, яъне ки бародаре ки гав зад, ки гирдара тӯҳфа мекунем, як гирдама ба хоҳарча, барои ҳамин маслиҳат кардастем. Иншаалло даводав дорем, бидуне ки иншаалло ҳамаш ҷобаҷо мешавад ва кӯмаки шумо иншаалло мақсад ба хоҳарча мераса. Хулоса, аз ин ки полный ин ҳамин хел сумо гузаштаген аз дирӯз то имрӯз, мақсад 84 000, алҳамдулилло, ҷамъ шудагӣ аст. Раҳмат кунад падари модари ҳар як кадомта. Ина ахиронаш чанд сума юш ай рӯзи 25-уми апрел ин аст. Хулоса, ҳамиҷа 30 рубл, ҳамиҷа 1 рубл, мисол меги Ғиёсиддин Аслиддин гузаронда, баъди ҳама сар шуда 150. Хулоса, ҳам хел, алҳамдулилло, ай ҳар як кадомат омадагӣ ҳамиҷа, Худо хайртонро қабул кунад. Рӯз ина, хулоса, аз ин ки 84 672 соати 23:06, мақсад шаб аст, ина ҷамъ шуда ба ҳамон хоҳарчара. Иншааллоҳ, мо ҳаракат мекунем, ки ба хоҳарча кӯмака барасонем, иншоалло. Камака дигам ба ҳамон хотир раҳмат кунад падари модари ҳар як кадомта. Бисёре бад гап задем. Иншааллоҳ, дастгирия фаромӯш накунед. Худо нигаҳдорту. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату.